акция автовокзали Котельники ба хатари Москва Хуҷанд 5000 рубл. Салом алейкум, канали Ройгон Авиа бо шумо. Бардораи азиз, ширкати Хуҷанд Трансервиса табрик мекунем. Автобуси нави хидша харидорӣ кард. Рақамои германския айни ҳол ай Германия овардан дар автовокзали Котельники қарор дорад. Нархиш ай автовокзали Котельники ба хатари Москва Хуҷанд 5000 рубл. Дар соли 2023 ширкати Хуҷанд Трансервис автобусҳои хориҷиро берун кард ва автобусҳои Тоҷикистон худаш хизматрасонӣ мекунад. Миннатдоргии худмона ба акай Рустам мерасонем ва фаромӯш накунем бародарои азиз, автобусҳои Тоҷикистон ай автовокзали Котельники сафар мекунанд ба хатари Москва Душанбе, Москва Хуҷанд, Москва Бохтар, Москва Кулоб. Душанбе Москва автовокзал Котельники ва Душанбе Екатеринбург Душанбе, Хуҷанд Москва ва инчунин Бохтар Москва. Рақамҳои болои экранда мебинед, метавонед занг занед, ҷойҳои худтонро бронировать кунед. 24 числа соати 6 бега регистрацияш сар мешавад ва соати 10 сафар мекунад то Хуҷанда. Айни ҳол директори ширкати Хуҷанд Трансервис дар дохили автобус қарор дорад. Мо дар якҷоягӣ бо шумо дохили автобуса яъне медроем, мебинем дар кадом ҳолат қарор дорад ва инчунин бениҳоят саволҳои зиёде ки буд дар комментариҳо иншаалло саволҳоро метиҳем ки дар ҳақиқат ҳамаи автобусҳои Қазоқистона шартномашонро бекор карданд ва инчунин қатъи кадом ширкатҳо ҳамкорӣ доранд. Шумо ба чашми худтон мебинед ки директори ширкати Хуҷанд Трансервис чӣ ҷавоб метаҳад. Директори ширкати Хуҷанд Трансервис акай Рустам, айни ҳол мо саволҳои зиёде ки дар комментариҳо мешид саволҳоро метиҳем ва мефаҳмем ки дар ҳақиқат ҳамаи автобусҳо дар дасти ҳамаи ака ҳаст ё нест, ё ин ки автобусҳои дигар ширкатҳоанд. боз як бор дигар салом алейкум акай Рустам. Ва алейкум ассалом. Боварӣ дорум ки подписчикои канали Ройгон Авиа ва инчунин дар соли 2022 чихеле ки ширкати Хуҷанд Трансервис хизматрасонӣ карда буд ва ба чашми худшон мебинанд шуморо ва саволҳое ки мардум додагӣ буданд айни ҳол шуморо мебинанд ва аз худи шумо ҷавобошро мегиранд. Саволи якум чунин буд: ҳамин автобусҳое ки дар соли 2022 хизматрасонӣ карданд дар ҳамин ширкат шартнома доштанд бо шумо ё ки не? Бале, шартнома дорем. Шартнома мисол автобусҳои хумон дар фирмаи хумон шахсии ай хумон чортай бо автовокзали Душанбе Аза Экспресс мисол мо шартнома дорем. Автовокзали Тошкент қатъи шартнома дорем ва ё қатъи ҳам автобус беҳадам ҳама автобусҳои шароити наз замонавӣ ина ҳозир ина имрӯз ай худи Германия ина гирифта овардам. Иншоалло дар хизмати халқай. Бохтар Екатеринбург, Бохтар Москва, Хуҷанд Москва, Хуҷанд Екатеринбург. Охири мо ҳозир Хуҷанд Екатеринбург ҳозир регулярни рейс кор кардесай. Охири мода бо се регулярни рейси дигамон тайёр мешавад. То охири январ худо хоҳад тайёр мешавад. Дуруст аст ки ширкати Қазоқистон яъне бо шумо ҳамкорӣ дошт ва шартномаи автобусҳои Қазоқистона шумо бекор кардем? Бекор кардем. Аз кадом сабаб? Аз сабабе ки мисол ба ҷои гуфтагӣ мо расонда натонистам. Яъне қатъи шумо шартнома доштанд ки автовокзали Котельники сафарбар мешаванд то Регара ва ё то охира бурда натонистам. мо шартномаро қатъ кардем. ҳозир автовокзали Душанбе Аза Экспресс, Тошкент Устранс и Хуҷанд Трансервис мо шартнома дорем. Боварик ба Боварик зиёд хизматрасонӣ мекунанд ба мо. Расонда меёранд то Котельни то Бохтар то Хуҷанд. Саволе ки бениҳоят зиёд метиҳанд, автобусҳои Устранс гуфтем шумо ҳамкорӣ дорен, яъне дар ҳами зиёди мардум шикоят карданд ки автобусҳои Устранс пересадка қатъи мебаранд ва ба душвориҳо яъне гирифтор шуданд. Дар ҳами яъне шумо чӣ гуфтанед, ба чӣ хотир пересадка мешавад? Автобусҳое ки мисол пересадка мешавад, автобусҳо ки мо ягон мисол ҳолати техникӣ ягон чӣ дорад, граница бурда мисол то границаро ҳаракат карда бурда ва граница гузашта ба дигар автобус сор кардан ҳамин чиза мумкин ки шавад. Ҳамин хел прямой рейси
то ҳамун ҷои мо гуфтагира транспортдесай аз экспресс то дуруни душанбе хуҷандтранссервис то дуруни бохтара бурда расондесай. бурда расондестай. Хулас бардора азиз метонем ки саволои худтона дар комментария нависен. Иншаллоҳи оянда да яъне бо директори ширкати Хуҷандтранссервис вохӯрӣ ки гузарондем ҳатман саволои шуморо мерасонем ва ба саволои худтон видеои оянда да ҷавобша мегирем. Айни ҳол ман даруни автобуси наве ки ширкати Хуҷандтранссервис харидорӣ кардагай нишон метавонам ба шумо ва гап мезанам ки дар кадом ҳолат қарор дора ва чанд қа багаж шумо метавонед ҳамроҳи худ гиред. Дохили автобуси нави ширкати Хуҷандтранссервис ручной клад бардорои азиз 5 кило хурданӣ метавонед бо худ гиред ва инчунин ай 20 то 25 килора багаж метавонед гиред ва чӣ хеле ки ба чашми худтон дидестен автобус сиделниё ҳама нава шикастагӣ нест, ягон запхи лишни нестай, дар ҳолати хуб қарор дора. Автобусҳои наве ки харидорӣ кардагаи ширкати Хуҷандтранссервис чӣ хеле ки шумо диден метавонед ки шумо телевизор тамошо кунед. Автобус и барои ҳаму нафарое ҳастае ки сайру сайёҳата дӯст медоранд. Яъне мега ки шеваи мардӣ надорӣ, мисли зан дар хона бош. Ба ҳамин хотир чӣ гуфтаниём? Нафарое ки шумо қуввати автобусда сафар кардан надоре, хубтараш ки комментариҳои қабеҳ нанависен ва метавонед ки авиакассарам дора ширкати Хуҷандтранссервис, авиакассаҳо кору фаъолият мекунанд. Рақамҳое ки дар болои экран мебинед шумо метавонед занг занед, ба самолёт ҳам сафар кунед ва нафарое ки яъне шумо дӯсту рафиқ якҷоя метавонед ки 4-5 нафар сафар кунед ба автобус, суҳбатҳои ширин қатӣ сайру сайёҳат кунед. Айни ҳол ман шуморо нишон додам ва суҳбатҳои директори ширката шумо худтон ба чашми худтон диден. Иншаллоҳи дар соли 2023 автобусҳои шахсии ширкат худаш хизматрасонӣ мекунад ба шумо ва боварӣ дорам ки бетараф шумо намегузорен ва дастгириҳои худтона мерасонен. Рӯз то рӯз мо кӯшиш кардастем ки яъне автобусҳои Тоҷикистон худаш хизматрасонӣ кунад ба шумо ва шумо комфортна сафар кунед ба Тоҷикистон ё ин ки ай Тоҷикистон ба Федератсияи Россия. Ногуфта намона бардора азиз, рейсҳои оянда яъне рейсҳои баҳорӣ мешаванд ай Хуҷанд Москва, Душанбе Москва ва инчунин Бохтар Москва бо нархҳои дастрас. Рақамҳои болои экранда ки мемонам метавонед занг занед, ҷои худтона бронировать кунед ва рӯзое ки рейс ҳаст метавонед омада сафар кунед.